Салом алейкум бардаро подписчикои ютуб канали Топ Мошина ва Каса созем хубе зинда сарбала моше бисла вақтамо дар хизмат шумо қавл дорем мошингузори шаҳри шамода шероина ҳамун лайкоро бизанен ами қарса гайда тараб меша чанд қа лайко зиёд шид мо ҳам старат мекунем мошина мехостагии шуморо ба нархи арзанда ва арзон партен шумо тамошо кунед харидорӣ кунед бардаро ҳамун лайкоро бизанед лайко ягон гуфти гапо бахил нашем бизанед лайкоро бардаро бардор чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сар бозии бурнок рафтеса миқдори чипто гарени камай нарх як дона чиптаи мо 45 сомона 10 донаш бигирен як татуфа я дастгирӣ кунед ҳеч нами 2000 одам айкон бигирен як донаи чипта харидорӣ кунед партен ҳами ҳафтада бозӣ мешавад барои дастгирӣ ҳами чӣ ҳами як дона 45 сомона як рӯз шаурма намехӯрем мегирем мепартоед диди дар насиби тақдир як шоҳ-ҷоизаи май миёй айма мебаришад ба ҳамин хотир рақамҳои whatsapp пеш наварда 556 323 бардаро салом месен чек кунам партен шумо автоматик иштирокчии бозӣ мо мешед ҳазор раҳмат ва диққататон зинда ва сарбаланд бошед рафтем ҳама каса дастгирӣ мекунем бардаро боз як опел сиданчаи 90 сол 96 сол ҳуҷҷати солона дорад ка як сола ҳуҷҷат утилизатсия нархи дастрас марамат як гирди чарх мезанем бардаро марамат ола тараф хай багаж чизиш ҳуяй бардаро зазор надора мошини созай фукуш капочки шодаги тайёр истодагия марамат ҳолати тараф марамат як ҳолати багаж мебинем отсекои қафош нозада чашкош варид нест специально канда мондагиан ки мақсад бинам дар ҳақиқатан мошин кунуш тоза буда бардаро марамат ҳолати тараф марамат ҳолати салон потолок заводской ранг сиёҳ коробка боша механик бардаро биёй ки капота ака марамат як ҳолати моторша мебинем бардаро авио мотори як шаши растои бардаро марамат ҳолати чашкош марамат ҳолати фартуки пеш хулас нарш боша бардаро 36000 сомон боз муомила мешава бардаро 97 438 95 ич хали рақам ака худу дода ака 974 38 95 38 марама рақамо зер навода занг зада алоқа дабрем бардаро бардаро бачаҳо опел астраҷи сидан хоҳиш кардан на маҳрамат варианти пеш бозора ёфтем соли 2002 мотори инжектора хулас мегардем оз як дырыша тамошо мекунем бардаро тана шак раскаталина як сола танёфка дискачои selection маҳрамат як ҳолати қафоша мебинем ҳами мардами гуфти гапо куло вилояти хатлон гаренем сидан бисёр мепурсанд маҳрамат атсекои қафош нозада бардаро дарои қафо электропакет комплектация элеганс дебардос потолоки аликантара мошина ба таби дили хичон тайёр кардагиан даро губкава 4 дар электра губка бакавой то чихолои аликантара ду тарафа мутиш ток прибори колсадор коробка боша автомат бо обогрев сидени кондитсионер монитори андроид зур данеки ами короче говоря дар даража хрока намерасида тамомо биё капоча вардо хулас мошинча ака тайёра абиё мотори 1616 ҳолати фартуки пеш марамат ҳолати фартуки пеш марамат чашкои пеш нарш боша бардаро чанд сум ака 68000 сомон боз муомила мешава рақамо табуг ака 555 06 00 55 марава рақамо зер навода занг алоқа дорем бардаро боз як та сечкачаи биқаги пеш бузо свети мокри асфалт солш 1990 объёми тоза дискачои 211 як солиро уна ҳуҷҷат дора бардаро дворничоша набинем бо чиқа хушру объём мотор ди автоматая 2.4 автоматая марамат неки нархи даста аст арзон бардароиро медонед ки хутун 80-85 мардум фарсизен неки бо мо арзонтар мепартом биёин ай пеш қати устодтон харидорӣ кунед савдо кунем бигирем барем марамат ҳолати қафош ва иҳуй намешава ку чашкош неки варид нест тағорош марамат ҳолати тағорош бад нест ҷошқа кам чӣ дошта коррозия дошта неки ба хайрай бардаро услите калонка система музикаш зури бада чӣ дарои қафо электропакет салон мебел салон комплектация элеганс да шафа медем бардаро марамат ҳолати обшивкои пеш курис контрол шток прибори колсадор дошта бардаро ранги ҳамин шоҳ-ҷоизае ки ман мондагим чиста ҳамоя коробкаш боша автомат 4 дар электра обогрев зени асер блокировка да бардаро медонед нархошона шумо фаҳмидастед дар бозии мо шумо ними парода чиста неми мошин ҳаста бардаро метавонед айҳози чиптоша харидорӣ кардан бигирем нарш боша бардаро чанд сум ака 78000 сомон боз муомила мешава рақамо табуг ака 908
89 84 14 марҳама рақами зери нодаи занзаи алоқа кунед. Салом алейкум мардуми ютуб ама каса созен хуби ма ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии аввалин дараҷа беҳтаринтон барои комментариҳои беҳтаринтон. Бародаро кадоми айҳози айбозии мо чипта хайдорӣ кардагӣ нестем бидорен айҳози даномтон садқа чиптотона хайдорӣ кунед ки финалшам наздик омадааста финалшам қариб шидааста бародаро. баъд рӯзе ки финал амёнем чиптат намерасад акамада нарасид акамада ихе ба ҳамин хотир чекта парто нархи чипта 45 сом 10 табиги якта туҳфа мешава бародаро. кана рақамои ватсап осонакай зери наворда 556 3 таби за салом нест чекта парто ту ҷафтанати иштирокчӣ бозӣ моша миқдори чиптамо бародаро бо мегум камай шанси бурд калона ҳаматон да омад бурдбори хонем бародаро рафтем навора то охира тамошо мекунем. марҳамат бародаро бачаҳо хоҳиш кардан Toyota Corolla CSK шайна марҳамат варианти хуб бародаро солна ҳуҷҷат утилизатсия дорад сош 11 ё 13 солош 13 солай бардар 2013 марҳамат олати қафош марҳамат эскай тоза зади вид камера марҳамат сполиячой хушруа хати мондагӣ як олати салон шавне харидоро бошен алоқа дабрен дар қафо электропакет марҳамат олати салон паталош тоза 4 дар электро бардар дидем рулои 13 тоза буда бардар коробкаш боша автомат монитори заводской қати биё капо чакишо ака марҳамат як олати мотор шавне дидем бардаро хулас мошина яка бернаш кор надора мотор коробкаш созай хулас мотор коробкаш яка мега 100% ба дилбир мотори 1.8 бардаро ҳолати фартуки пешну зада америкаи мошино марҳамат ҳолати тараф хулас наш боша бардаро 115 000 сомон боз муомила мешава рақамо табуго ака 2 550 46 90 марҳама рақамо зери наводаи занзаи алоқа дабрем бардаро боз як Toyota Camry DSK объем мотор 3.6 цилиндра бардаро марҳамат як гирди чарх мезанад свет пеш бозо мокри асфалт сол 11 яка 2010 сол боша бардаро 2010 сол бардаро хай кана танаш краска талаб нест сборка Америка марҳамат олати тараф як олати салон шайбне салон кожни салон да зур да бардаро потолокш тоза 4 дар электро до тарафам мультирул коробкаш боша автомат системаи музика JBL да бардаро с камекварди тараф лифт люк ё уи капота хулас объем мотор 3.6 цилиндра бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеш нозада бардаро мотор коробка кузов соза 100% нарх боша 115 000 сомон боз муомила меша рақамо табуго 944 33 55 66 марҳама рақамо зери наводаи занзаи алоқа дабрем бардаро бачаҳо сечкаи зури зур хоҳиш кардан як бародар мона пастани дамҷа айгиҷо меёва сечкора медиздай меёва намедонам чӣ хеле ки сечкои насамам дели зур меёва бо ба ҳамин рекламаи кадаги ма мефуша дар дари бозорам ба ҳамин нархош мефуша бардаро таъмировка ҳуҷҷатош чанд қай як сола ҳуҷҷат дошта 3 моҳи дига танировка дошта мошин хай зиндаи тайёрай бардаро объем мотор 1.8 комплектация элеганс бардаро марҳамат як гирде чарх соч 98 марҳамат як гирде чарх тана шиша краска талаб нест бардаро марҳамат ҳолати қафош биё багаж шавӣ ки опа нигоҳ кунед шумо фақат роҳат кунед шероина то татаминои гуфти гапо матои худаш заводской судага кузов бинен дига ма гиҷоша таъриф кунем шероина чашкош пачка дай бардаро дидесен неки куфнуз насан тиёр айгҷо варесе марда гори айгҷо медиз диомед талби марҳамат дарои қафо салон абинен чӣ тозак ҳамаш дамаки хушрӯи судагия бардаро мебел салон дарои қафо электропакет марҳамат ҳолати салон потолокш тоза неки айгиҷои меёва бовар кунед даттаҳо тозаи зур меёва бардаро марҳамат нигоҳ кунед ҷош бо чиқолакои карбони кашдаги ҷошам мебел кардаган 4 дар электро кондитсионер блокировка да россия ҳама чӣ дошта бардаро як ҳолати мотор шуда неки кузов на самом деле кузов буда биё капо чойку капота варду уя айҷа варду хак бардаро моли тоза моли тоза любой хел ҳамин хариди хича меёва мисол худат нахари ман нахарим як казига мехарам марҳамат ҳолати фартуки то пластмассо ҷошда
марама чашко кафидаги варид нест. Хулас, нарш боша бардаро. Нарш боша бахшака ҷон кам тақаффу бесен. Биё хай, оз я нархе мега ки бафким 100,000 мега. Бера 100,000 монем ё арзонтар, биё арзонтарш моне. 90 ҳарчи 89 мешава. 89. 89,000 сомон боз муомила мешава бардар. Рақамо табиё бугу. 989 0404 марама рақамо зер намудай занзай алоқа дорем. WhatsApp ҳама чизам дора. 89,000 сомон боз муомила шамира оз худиш 95 ё 100 гуфте сабуд аниқ. Рақамо ака зер намудай занзай дар тамос бинед хайдору боша алоқа дабре.